Ассалому алайкум мухлисони канали Мамур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, панҷшанбе бозори Уззун. Дар ин видео съёмка кардем буқҳои калон, молҳои майда, бузург, така, қушқор, тухли, совлу қушқор, ҳамаи намуди моли майда, баъд буқҳои калон, килош аниқ шудагиш, савдо шудагиш, бозор кардагиш ҳамаш ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед, лайка фаромӯш накунед ва дар описании, дар комментарий рақами корти миллиро мемонам. Касоне ки шароити дастгирӣ карданро доранд, барои роҳкиро дастгирӣ кунед, барое ки роҳкиро вазмин шудааст, дастгирӣ кунед, кадоме ки шароит дорад. О, мана буқаи швед будааст. Чалишаяш хеле швед тозада монанд нест. 7,5 нархаш муомила дорад, бо бозор 6,5 кадагия, 6500. Оу, мана буқаи сияра бинем, мана 10 000 будааст, ҷои пулгириша гуфтеста. Бози савдош рафтеста, он осуда ай 10 поёнтар, мумкин 98 ай, 95 ай, ай 10 поёнтар савдо кадаистам, мега. Мана мана қара бинам, қай зод 8000 нархаш муомила дорад. Бозор чанд кард? 7000 бозор карда истода. Як солаву 2 моҳ, як солаву 2 моҳ гӯсола будааст. Ёшам ай худат чандия ино? 8,5. Бозор чанд кард ба? 8000 инора кардаиста, ино швед, пародаш соз будааст. Дута ушам дигаришам нишон бите. Ҳардушам швед, 8,5 гуфтеста, муомила доштааст, 8000 бозор кардаиста. Ҳардушам швед, пародаш навга. Хоб, мана савдо шида, мана буқаи зар. Пародаш созай, шу. Мана 9500 ина ҳози савдо шуда, барака шудагай. 9500. Килоси aniq amazа? Aniq, aniq. Necha? 170 kilo. 170 kilo живой вес дорад. 170 kilo go'sht bor aka. Qarang, 170 kilo живой вес общий. Yo'q, toza go'sht 170 kilo. Ha. Живой вес 350 kilo kelgan. 350. Живой вес 350 kilo. 70 nechi dedingiz? 70 go'sht, toza go'sht. Toza go'shti 170 kilo. Ha, 170 kilo. Toza go'shti 170. Toza go'sht 350 kilo keldi. 370 kilo, 170, 350 kilo живой вес, 170 kilo go'shti toza. 9500 savdo shida. Na, narxi aniq. Xo'p, mana. Mana bu qaragini. Narxi 11 000. Aniq qilib ayting aka, nechi qildi? Aniq. Aniq qilib ayting. Nima qilasan? 94. Xo'p, mana. Ayda kamtar, bolotar narx keraksan. Gepard. Gepard. Kilosi aniqmi yo'qmi? Kilos. Kilosi 280 kilo. 384 kilo biromadasi mana. 384. 10 pul. Ha. Bugun ёнгас кат хабар дорӣ? 94, а? 9400 бозор кадаиста. 380 кило живой вес биромадагиам. Хоб, мана буқаи фарбе сия фасон 11 000 бозор кадаиста, мега. Буқаи фарбе айниқи. Килоша намедонем. 11 000 бозор кадаиста. Хоб, мана савдо шуда, мана буқаи сия, буқаи фасон. Хоб, 50 сомон кам 10 000. 9950 сомон савдо шудагия. Qanchaga olingan bu? 9000 go'shtagay, 97 hozir bu кадеста 9700. 700 сум болои пурсидеста, вале додагиш нест. 9000 худшон гирифтаги. 9050 харидаги ая? 9050 будааст. Хуб, мо 440 мана ин буқара бинед, 17 та гуфтеста, муомила доштааст. 14000 бозор нарх кардагиай. 400 чанд? 447 кило живой вес дорад. Мана 14000 бозор кардагиай. Хуб, мана ин буқа савдо шудааст. 14200 мана. Весиш аниқ нест. Тарозу мондагӣ нест. Не, намеоем, фақат буқа. 14200. Буқаи зард, буқаи фарбе, дастатш нафар, хеле фарбе шуда гап. Ранги гӯсфанд думба бировардагӣ ай. Не, ду тара якҷоя 21 кардагӣ ай. Ҳозир дуюмша мегире, якумша. Мана. Не якум буқа, не дуюмш. Ҳар душа якҷоя 21 кардагӣ ай. 21000 сомонӣ ҳар душа якҷоя кардагӣ ай. Буқаи калони фарбе, швед 10000 розӣ кардааст, вале додагиш нест. 10000. Мана ин буқара бинед. Буқа барои бастан ай. Швед парода и гарданша бинед. Ранги моҳӣ гардан баровардагӣ ай. 9000 нархш, 8000 бозор кардагӣ ай. Пинҷора хӯрдагӣ аю камоли хароб ай неки. Мана. И такара бинед. Такара бинед. 4000 нархш, така 4000. Муомила дора бо. Бозор qancha qildi? Bozor qancha qildi buni? 2500 бозор кардагӣ ай такара. Necha yashar bu? 3 yashar, ha? 3 sola будааст. Хуб, мана молоро бинед. Серка, модабуз ҳамаш ҳаст. Ира чанд гуфтен серкара? 3000 нархш. Бозор ягон чӣ кард? 24 серкара кардагӣ. Ин модабузо 1500 муомила дора бо. Ин барои чанди боша? Хуб, мана дута қушқори чорӣ будааст. Ҳар душам чорӣ анд. Гарени фарбе шудагӣ. Хуб, нархш 4000, а? 4000 нархш. Бозор qancha qildi aka? 3,5. Ikkalasi ham bir narx, bir xil narxmi? Ҳар душа 7000, 3500 бозор кардааст, додагиш нест. Ҳар душам қушқори чорӣ анд. Taxminan qanchalar go'shti bor? Taxminan go'shti 61. 61 kilo go'shti toza doraman. Дута қушқор мана. Ира чанд гуфтӣ? Ира мешидаги 2000 варак. 2000, а? Бозор чанд пурсид? Ҳеч, а? И барара чӣ? Ира як 480 харида миша. А, 1480 харидагӣ шавад. Як ним та боша метем. Ана мехарӣ на. Майдар, а? Ду ҷои пулгириш. Ҷои пулгириш 2000. Ҳамун пулгириш 2000. Тамом. Хуб, мана дута тухли савдо шуда. Гӯсфанди мода. И сафедаш 1260 и 1160 майдаш. Нархошона гап зан ака. На ҳафта қушқор будааст ҳаминҷа. Ино барақушқоранд ё усулангӣ? Чӣ хелиянд? Усулангианд. А як сола гузаштагия. Чанди гуфтем ба? 2500. Бозор ягон чӣ кард ба? Бозор 2200 бозор кардагия. Ҳафта қушқор. Ино барои чӣ кардан зур ая? Барои боқидан. Ё ҳам барои боқидан. Ино уже сразу чӣ мешаванд, да? Сразу фарбе мешаванд. Тайёр шудагия ино. А як сола гузаштагӣ будааст. Қариби 2 соланд. 2200 бозор кардастанд. Хоб мана модабузо 1000 сими будааст. Муомила дора буд. Бозор чанди кард? 800 сими бозор кардагия. Най такора бинем. Қанча бу ака? Таками серка? Така 3000. Бозор қанча қилди? Бозор 3000 будааст. Муомила дора ҳар хел бозор нарх кардааст. И чанд пул ака? Серка така? Серка. Чанд кад бозор? 1850 сум харид. Ҳа, 1850 харидааст. Нархи аниқ мана. Мана дута барра қушқор 1400 ҳа? Муомила дора бу. Бозор чанд нишон кард ака? 100, 200 бозор кардагия.